агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 9 апрели соли 2024 аз ифтитоҳи парвандаи ҷиноятӣ ба зидди раиси кумитаи идораи замини шаҳри Кӯлоб Мородов хабар дод. расман раиси ҳамакнун собиқи кумитаи замини Кӯлоб бар асоси қисми 4 моддаи 247 ба халобӣ ба миқдори махсусан бузург айбдор мешавад, вале аз парвандааш бармеояд ки сухан дар бораи яке аз амалҳои дар Тоҷикистон аз ҳама роиҷи коррупсионӣ заминфурӯшӣ меравад. гуфта мешавад ки Мородов аз Шаҳрванд Қурбонов бо ваъдаи ҷудо кардани 70 сотиқ замини кишоварзӣ дар маҳаллаи Заринкӯ 18400 сомонӣ ё тақрибан $7400 гирифта кори ӯро буд накардааст. худи Мородов ва ё адвокату наздикони ӯ барои шарҳи қазия дастрас нестанд, вале агентӣ мегӯяд Мородов дар давраи фаъолияти корияш тахминан моҳҳои октябри соли 2021 бо роҳи фиреб ба боварии Шаҳрванд Қурбонов даромада, аз ахиран дар якчанд ҳолат бо ваъдаи аз маҳалли Заринкӯи шаҳри Кӯлоб ҷудо карда додани 0 қитъа замини кишоварзӣ дар маҷмӯъ маблағи 81400 сомонӣ гирифтааст, вале ба манфиати охирин ягон амали муайянро анҷом надодааст, балки маблағҳои мазкурро тасарруф намуда ба эҳтиёҷоти шахсияш сарф кардааст, ки бо ин кирдори қасдонаи худ ба Шаҳрванд Қурбонов зарари махсусан калони моддӣ расонидааст. оид ба ҳолати мазкур нисбати раиси кумитаи идораи замини шаҳри Кӯлоб Мородов бо моддаи 247 қисми 4 банди б Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ ба маблағи махсусан зиёд парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад. ба Мородов бар асоси қисми 4 моддаи 247 ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 1460 то 2190 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 8 то 12 сол таҳдид мекунад. заминфурӯшӣ як арсаи аз ҳама доғи коррупсия дар шаҳру минтақаи Кӯлоб дониста мешавад ва лакаи сари чандин мансабдори баландпояро дар ин минтақа хӯрдааст. аз ҷумла Баҳром Иноятзода, шаҳрдори собиқи Кӯлоб, соли 2020 бо ҷурми заминфурӯшӣ ба 12 соли зиндон маҳкум шуда буд. муовини раиси шаҳри Кӯлоб Суроб Фраим соли 2021 низ бо чунин иттиҳом дастгир шуд, вале бо пардохти 72000 сомонӣ ҷарима аз толори додгоҳ озод карда шуд. Алихон Худоёрзода, муовини собиқи раиси ноҳияи Восей низ ахиран бо ҷурми берун баромадан аз ҳадди ваколати мансабӣ ба 6 соли 6 моҳи зиндон маҳкум шуд. Худоёрзода аз соли 2017 то замони боздошташ дар моҳи феврали соли 2023 муовини раиси ноҳияи Восей дар умури сохтмон ва ҳамчунин раиси комиссияи тақсими қитъаҳои замини ин ноҳия буд.